сабаби латкӯб кардани ин мард дар гирду атрофи Каъба дар чист? Ба хотири чи онҳое ки дар гирду атрофи Каъба тоб мехӯрданд, ногаҳон ҳамла бар ин мард карданд. Дӯстони азиз, аз ҳама шумо хоҳишам ки навора то охир тамошо кунед. Иншоаллоҳ маълумоти пурра хоҳем дод ва шумо низ хоҳед фаҳмид. бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. касое ки ба хотири реклама моро ҳақорат мекунед, дашном мекунед, беҳуда дашном накунед. касе ки маъқул нест, марҳамат бигзаронед. барое ки ҳамаи блогерҳо реклама доранд. ба хотири чи? Ба хотире ки як луқманон ҳам рекламашон мехӯранд. баъдан касое ки моро хуб мефаҳмед, худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ба хотири оне ки ҳар кӯшиш кардем ба хотири хубии шумост. бигзор Тоҷикистони давлати соҳибисолҳи мо ҳамеша озоду ободу тинҷу ором бимонад ва парчами мо дар байни дигар давлатҳо боло бошад. хуб, наворе ки дар аввал дидед, ба хотири чи ин наворро мо то охир гузошта наметонем, ба хотири оне ки ютуб удалид мекунад. дӯстони азиз, барои ин наворро дидан дар комментария бидроед. дар ҳамҷа силкаи телеграм канали мо ҳаст. дар ҳамҷа бидроед, навора пурра мебинед. хуб, худо аз шумо розӣ бошад. дар ин навор чунин аст. марде дар дасти худ бо баклашкаи обе ҳамон дар гирди Каъба мечошад ва баъдан мардум аз ӯ чизеро мепурсанд ва ӯ боз ҷавоб медиҳад. баъдан онҳое ки дар гирди Каъба то мехӯрданд, ҳама ҳамла мекунанд. намедонам, шояд дар ин ҷо ягон сӯзишворӣ бошад ё ин ки обе, аммо ин бар Аллоҳ аён аст. баъд ҳамаи мо шумо медонем ки тӯли чанд вақтҳо мешавад дар сомонаҳои иҷтимоӣ дар ҳамин Каъба, яъне дар Маккаи Мукаррама, беҳад ҳодисаҳо, бисёр ҳолатҳои ғайриоддӣ шуда истодааст ки мардум ростӣ ба як дидан дар тааҷҷуб меафтад инсон. баъзан ҳолатҳое ҳаст, дар ютуб мегузорем. як наворе гузоштем, аз шумо маслиҳат пурсидем, гуфтем ки ин мард аст ё ин ки зан, ва шумо ҳақорат кардед, гуфтед аз ислом сӯистифода мебарад. не, ин аз ислом сӯистифода нест. ҳар он чизе ки ҳаст ба хотири хубии шумо монестем, аммо фаҳмиши баъзеҳои мо беҳад кам аст ки мо хуб дарк карда наметонем. боз як навори дигар гузоштем ки дар ин ҷо он мард гуфта буд ки ман имом маҳдӣ ҳастам. марде ки дар навор мебинед бо ниқоби сиёҳ худро имом маҳдӣ гуфта эълон мекунад, яъне дар ҳамин навор гап мезанад. ба хотири чи мо мисли дигар давлатҳо дастгирӣ карда наметонем на дигармоно. ба хотири чи мо паддешка надорем, гуфти рӯсо. ба хотири оне ки мо бахилӣ мекунем. ба хотири оне ки бисёри мо бахил ҳастем. агар мо ҳамаи мо якҷо, як қавл, як сухан бошем, ҳеҷ кас бар зидди мо, бар зидди давлати мо баромада наметавонад. аммо сад афсӯс ки баъзе аз мо давлати худмонро мефурӯшем, давлати худмонро таҳқир мекунем, ношукрӣ мекунем. ҳар шахсияте ки давлати худро таҳқир кард, ҳақорат кард, ношукрӣ кард, яқин донад ки имонаш имони мустаҳкам нест.